дар ҷумҳурии Тоҷикистон 128 хоҷагии махсуси истеҳсолкунандаи тухмии зироати кишоварзӣ фаъолият мекунад, ки вазифаи асосии онҳо таъмини хоҷагиҳои ҷамъиятиву инфиродӣ бо тухмии босифат, нигаҳдории навъҳо ва хусусияти биологӣ мебошад. Бо зиёд гардидани хоҷагиҳои тухмипарварӣ то ба ҳол норасоии тухмии босифат ҷой дорад ва деҳқонони мамлакат бештар аз тухмиҳои навъҳои воридотӣ истифода мебаранд. البته نوع‌های محلی با اقلیم شرایطی ما مطابق شدن و حاصلناکی آنها خیلی زیاد میشه در وقتی در صورت رعایت نمودن تکنولوژی پرورش آن. البته ما حرکت کردن ما در کار که علی همین نوع‌هایی که همون حاصلشون بلند، صفتی حاصلناکی اگر با طلبات جوابگو باشد اون رو ما استفاده بردنم در کار. الان اکنون درباره چیکار کردن در کار که همین خوجگی‌های تخم پروری فعالیتشون زیاد شد. همین زنجیری پیوسته بین مؤسسه‌های علمی این تخم‌ها رو نوع‌ها رو می‌آفرند و تخم‌های الیت و سوپر الیت رو آنها استحصال می‌کنند. بعد از خوجگی‌های مؤسسه‌های علمی با خوجگی‌های تخم پروری میرند. همین تخمی‌های خوجگی تخمی پروری پیش از همه مسئولیتی بلند داشته باشند. хоҷагиҳои зикршуда бо муассисаҳои илмӣ ва олимони соҳа ҳамкорӣ надоранд ва дорои қидаҳои тухмипарварии ибтидоӣ ва парваришгоҳҳо нестанд. инчунин заминаи моддиву техникии онҳо коста гардида, заминҳои дар ихтиёр доштаашонро ба дигар заминистифодабарандагон ба иҷора додаанд, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар семинар-машварати ҷумҳуриявии кишоварзон ва мулоқот бо фаъолони ноҳияи Данғара. дар ҳар як баромади худ, дар ҳар як вохӯриҳои худ ҷаноби олӣ таъкид мекунанд ки навъҳои хушсифат ёбед, навъҳои маҳсулнок ёбед, навъҳое ёбед ки онҳо якчанд сол шумо тавонед аз онҳо ҳосили хуб гиред. имрӯз замона ҳаминро тақозо мекунад ки мо бояд ки навъҳое пайдо кунем ки ба касалиҳо устувор бошанд. яъне навъҳое пайдо кунем ки як дараҷа ба дигаршавии иқлим мутобиқ бошанд. бояд истеҳсоли тухмии моям вобаста мутобиқи анамин дигаршавии иқлим яъне ки устувор бошад. инро ҳатман мо бояд ки дар оянда ҷорӣ кунем ва таъкидҳои ҷаноби олиам аз ҳамин сарчашма бармеояд. ҳаминро талаб мекунанд ки яъне деҳқонии надониста накунед. деҳқония дониста зина ба зина аз интихоби замин то ҷамъоварии ҳосил ҳамарӯза чӣ кор кардантонад донед. дар он ҳолат натиҷа метиҳад. аз 128 хоҷагии тухмипарварии мавҷуда 69 хоҷагӣ ба истеҳсоли пахтаи тухмӣ, 20 адад ба тухмии пахтаву ғалладона, 1 адад ба пахтаи тухмӣ ва сабзавот, 1 адад ба ғалладона ва юнучқа, 11 адад ба ғалладона, 17 адад ба картошкаи тухмӣ, 4 адад ба юнучқа ва 5 хоҷагӣ ба истеҳсоли тухмии зироати сабзавотӣ машғул мебошанд.
як нави тухмиро интихоб мекунем бояд ки дар ҳамин маҳал дар ҳамун шароит бояд ки ҳосили дилхоҳ дода тавонад бояд ки хоҷагидорони мо бояд донанд ки дар маҳалли худ дар шароити иқлими хоки минтақаи худ кадом намуд кадом нав яъне ки ҳосили дилхоҳ дода метавонад вақте ки мисол ягон нави гандуме ки ёки нави ягон шолиро ёки ягон нави картошкаро интихоб мекунанд ки дар ҳамун шароит дар ҳамун иқлим бояд ки ҳосил дода тавонад. хоҷагиҳои тухмипарварӣ ки ба шабакаи хоҷагиҳои истеҳсолкунандаи тухмии зироати кишоварзӣ дохил гардидаанд дар ихтиёри худ 42215 гектар замини обӣ доранд. олимон мегӯянд ки тухмипарварӣ яке аз самтҳои муҳимтарини кишоварзӣ дониста мешавад, зеро дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мавқеи асосиро маҳз тухмии хушсифат ишғол мекунад. дар як хушет нигоҳ кунед ҳамин гулкунӣ дар зироатҳои гандуму ҷаву ҷавдору сулӣ аз байн сар мешавад аз байн ба боло ва ба поё меравад ана ҳамин аз ҳама тухмиҳои беҳтарин тухмиҳои қобилияти баланди сабзишу асолатнокӣ доранд ҳамин тухмиҳои мобайнӣ вақте ки ба боло ба поё меравад ҳамин сифати он паст мешавад барои мо ҳаракат кардан дар кор ки вақте ки мо тухмиро интихоб менамоем аз ҳамин тухмиҳое ки аз байни хӯша бошад интихоб кардану дар кор акнун дигар зироатҳое гӯем ки мана агар зироатҳои тӯдагулашон ҷӯробак бошад арзан ҷувори шоли инҳо аз охир ба марказ меравад. ба иттилои вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи тухмипарварӣ дар ҷумҳурӣ афзун намудани ҳосилнокии зироати кишоварзӣ рушд додани соҳаи кишоварзии сердаромад баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардуми деҳоти ҷумҳурӣ ва ноил гардидан ба ҳадафи стратегии амнияти озуқавории мамлакат барномаи рушди соҳаи тухмипарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 қабул гардид. ба ғайр аз хоҷагиҳои тухмипарварӣ боз дар ҷумҳурии тоҷикистон 200 000 хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ фаъолият менамоянд ки ягон таи ҳаминҳо бо марказҳои илмӣ бо институтҳои илми тадқиқотӣ соҳаи масалан кишоварзӣ махсусан бо институти иқтисодии кишоварзӣ ягон алоқаи ҳамкорӣ шартномаҳои ҳамкорӣ ягон супориш ягон масалан ҳамкорӣ мавҷуд нест. Истеҳсолотро беилм пеш бурдан бисёр мушкил аст. истеҳсолот махсусан соҳаи тухмипарварӣ барои натиҷаҳои илмӣ ё ашё пешниҳод мекунанд яъне ашёро ҳамо таъмин мекунанд ки баъд мо илморо дар асоси ашёҳои ба даст омадаи соҳаи тухмипарварӣ мо пеш мебарем. мо албатта вазифадор ҳастем ҳама вақт мо тайёрам ҳастем ки ҳамкорӣ кунем самараҳои иқтисодиашонро муайян кунем агар онҳо ягон барномаҳои грантӣ масалан мехоҳанд ки ҳамкорӣ кунанд мо метавонем ки масалан кӯмакҳои техникӣ карда онҳоро дар ҳамин соҳа дастгирӣ кунем ҳамкорӣ кунем умуман ҳамин соҳаи истеҳсолот бо илм умуман ҳамкориш назаррас нест. таи солҳои охир олимон бо мақсади омӯзиш интихоб санҷиши истеҳсолӣ ва зиёд намудани тухмии зироати кишоварзӣ корҳои илмиро тақвият дода дар натиҷа тавсияҳоро оид ба истифодаи самараноки заминҳои обӣ ба деҳқонон пешкаш намуданд. ҳаҷми истеҳсоли тухмиҳои хушсифати маҳаллӣ дар муқоиса ба талаботи кишоварзони ҷумҳурӣ хеле ночиз аст. аз ҳама беҳтараш хуб ки мо ба тухми ватанӣ такя кунем. тухми ватанӣ барои дар шароити хуб парвариш меёбад, дар шароити масалан обу ҳавою офтобу гармие ки дар ҷумҳурии мо ҳастад дар гарм кишварон нест. аммо баъзеи тухмипарвариро мо бояд такмил диҳем ва кунем ки ин тухми басанда бошад барои талаботи тамоми масалан кишоварзони ҷумҳурии тоҷикистон. ҳоло
албатта миқдор басанда нест миқдори истеҳсоли масалан элитаву якум репродуксияю супер элита ва ғайра. Бинобар ҳамин дастӣ кардани бахши илми тухмипарварӣ, илми селексия яке аз омилҳои асосӣ ва нақши калидиро дар таъмин кардани тухмипарварии оянда дар кишвармон мебозад ва гумон мекунем инҳоро мо бояд фикр кунем дар дурнамоҳои масалан илми кишоварзӣ, дар номаҳои илми селексия, генетика инро мо ҷой кунем. бояд ин хоҷагиҳои махсус вазифадоранд, ино вазифадор шудагиянд, новобаста аз шакли моликият баи хоҷагии деҳқонӣ, кооператив аст, ҷамъияти саҳомия бояд ба истеҳсоли тухмӣ машғул шаванд. баъзан хоҷагӣ ҳастанд ки заминро ба иҷора додан, ин нодуруст аст. хоҷагӣ тухмипарварӣ махсус гардонишдан бояд тухмӣ истеҳсол кунад. самти тухмипарварӣ ҳар як хоҷагӣ дар қарори ҳукумат муайян карда шудааст. он вазифадор аст ки бояд тухми хусусифат истеҳсол карда ба дигар хоҷагиҳо ба фурӯш барорад. таҷрибаи кишоварзон нишон медиҳад ки онҳо танҳо дар такя бо сифати тухмияшон дурнамои ҳосилро муайян месозанд. бидуни тухмии хуб кишти зироат таваккалӣ аст. тухмии зироати кишоварзӣ бояд ба иқлими минтақа мувофиқ бошад. дар акси ҳол ҳосили дилхоҳ ба даст намеояд. вақте ки мо як навро интихоб мекунем, дар дохили ин нав дигар намуди нав вуҷуд надошта бошад. фарз кардем мо мисоли нави гандуми мисол жагер ё ин ки сафедаки маҳаллӣ ё ин ки тухми сетасеро 66ро мо кишт мекунем, дар дохили ин нав дигар намуди нав яъне ки вуҷуд надошта бошад. вақте ки дар дохили як нав дигар намуди нав вуҷуд дошта бошад, ин ба талаботҳои техникии меъёрӣ ҷавоб дода наметавонад. ҳоло деҳқонони мо бинобар кам будани навъҳои серҳосил, зудпаз ва тобовар барои кишту кор тухмиҳои носанҷидаро интихоб мекунанд. гарчанде солҳои охир истеҳсоли зироати кишоварзӣ зиёд гардида бошад, барои боз ҳам пурра қонеъ намудани талаботи аҳолӣ афзун кардани ҳосилнокиро аз ҳисоби тухмиҳои хушсифат бештар кард. پنجاه فایز حاصل زراعت ها این از صفت تخمی وابستگی دارد. 50 فایز دیگر از نگاه بین. برای همین در زمینه گرفتن حاصل خوب تخمی خوش صفت یکی از موقع های اساسی را بازی میکند. барои инкишофи тухмипарварӣ дастгирии ҳукумати мамлакат эҳсос мегардад, аммо аз ҷониби истеҳсолкунандагон ҳамон омори фаъолият меафзояду натиҷа қариб ки нест, мегӯянд масъулин. тухмӣ аз ҷиҳати сифатнокӣ ба 3 гурӯҳ тақсим мешавад. гурӯҳи якум, гурӯҳи дуюм, гурӯҳи сеюм. дар аксарият зироатҳо ба 3 синф, лекин баъзе зироатҳое ҳастанд ки ба 2 синф тақсим мешавад. албатта ана ҳамин нишондодҳои асосии сифати киштбоби тухмӣ ин асолатнокӣ ва қобилияти сабзиш. асолатнокӣ аксарият зироатҳо, масалан гӯем гандуму ҷаву ҷавдори ҷуворимакои шолӣ, ин дар синфи якум 99,6%, дар синфи дуюм 98% ва дар синфи сеюм 97%. ана ҳамон он тухмиҳое ки элита ё ки тухмиҳои синфи якумро барои истеҳсоли тухмиҳои хушсифат мо истифода мебарем.
таҳлилгарони соҳаи кишоварзӣ бар он назаранд ки зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бунёди заминаи моддиву техникии устувор ва захираҳои боэътимод талаб мекунад.